Шеър ва Наврӯз ва баҳор ино тавъаманд. Наврӯз ҷашни дил аст, ҷашни завқ аст, ҷашни хубӣ аст, ҷашни хубию меҳрубонӣ аст, ҷашни ишқ аст. Пеш аз ҳама ҷашни ишқ аст. Дар чандин базми шеър иштирок кардам, дар аксараш хуб буд, аксараш хуб буд. Наврӯзи муштараке ки пешниҳод кардааст, вале пешниҳоди хуби хуб аст. Яке аз анъанаҳои бузурги тоҷик ҳамин Наврӯз аст. Миллат ки анъана надорад, миллат нест. Миллат як миллат аз чӣ иборат? Таърих, анъана, забон, ана мешавад миллат. Бародар, иди Наврӯзат муборак, баробар шуд шабу рӯзат муборак. Бо як шоир дигар гуфтааст, ки ҳарчи дори шаби Наврӯз ба ман мегарав, ғами рӯзӣ чӣ хӯрӣ, рӯзи наву рӯзи нав.